наврӯзи меҳроину меҳрофарин ва ҷашни аҷдодиро сокинони ҷамоати шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон бо иҷрои тамоми расму суннатҳои деринаш истиқбол намуданд. Дар хонаҳои наврӯзӣ сокинон, намояндагони ташкилоту идораҳо ва соҳаҳои мухталиф, таомҳои миллӣ, хӯроку хӯришҳо ва дастоварди аҳли заҳмат ба намоиш гузошта шуд. Сокинони ҷамоати шаҳраки Палос нақша доранд, ки дар партави ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳнати пурсамар намуда, ин рӯзҳои баҳориро самаранок истифода ва дар рушди соҳаи кишоварзӣ саҳм гузоранд. бо хушнудӣ иброз гардид, ки дар замони собиқисроилӣ Наврӯз дар баробари эҳёи дубора мақоми ҷаҳониро касб намуда, имрӯз ин ҷашни ниёгони моро дар аксар кишварҳои олам ҳамчун мужда аз фарорасии баҳори нав, эҳёи табиат ва баробаршавии шабу рӯз истиқбол мегиранд. ҷашни Наврӯз ҷашни хуррамиву шодмонӣ, фараҳмандиву хушҳолӣ буда, ба дили хурду бузург умед ба рӯзи наву ояндаи дурахшон мебахшад. Сокинони ҷамоати шаҳраки Палос бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватан Наврӯзи хуҷастапайро бо орзуҳои нек ва фараҳу шодмонӣ таҷлил намуда, суннатҳои неки ин ҷашни бостониро гиромӣ доштанд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Бӯстон иштирокдорони чорабинии Наврӯзиро бо фарорасии соли нави аҷдодӣ Наврӯзи байналмилал табрик намуда, аз таърихи пайдоиш, фалсафаи Наврӯз ва мақоми байналмилалӣ гирифтани он ёдовар шуданд. гуфта шуд, ки Наврӯз дар сарзамини аҷдодиямон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад ва мардуми шарифи Тоҷикистон бо ифтихор аз сулҳу танинандозии ваҳдати миллӣ дар амри пешрафту шукуфоии рӯзафзуни Тоҷикистони азизу муқаддас софдилонаву садоқатмандона заҳмат мекашанд. дар чорабинии Наврӯзӣ заҳмати чанде аз пешсафон қадрдонӣ гардида, барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод карда шуд. ҳунармандони номдори кишвар ба ҷашни Наврӯзии сокинони ҷамоати шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон шукӯҳи бештар бахшиданд.